тамошобинони азиз, шумо фикр накунед ки инҷо ягон давлати арабист не. мебинем ки мардум бо сатру ҳиҷоб озодона мегарданд, озодона сайру гашт мекунанд, ҳеҷ кас монеа ҳам намешавад. инҷо аврупо аст ва дар аврупо ҳар кас ҳар чӣ либосе ихтиёр кард онро ба бар мекунад. шумо дар либос, дар сатр, дар ҳиҷоб таҳдид мебинед, аммо таҳдид дар ин нест, балки дар тарси шумо аст. набояд аз як бурида матоъ тарсид. як рӯзи оддии аврупоро мебинед. ҳама хушу хурсандона умр ба сар мебаранд. ҳеҷ кас парвои либоспӯшии ҳамдигар надорад. касе чӣ гуна хоҳад сатру ҳиҷоб мекунад. аммо ин навор чӣ маъно дорад? ин гуна наворҳоро ҳатто аврупоиҳо маҳкум мекунанд. дар тоҷикистон маҷбур мекунанд ки имонро тарк кунанд. шумо ҳиҷоб напӯшед, шумо ба ҳиҷоб чӣ кор доред? кори шумо чӣ ки мардум чӣ гуна либос мепӯшанд? монед мардумро чӣ гуна хоҳанд он гуна пӯшанд. ба ҷои як бурида матоъ гап задан дар бораи коррупсия гап занед. коррупсия тамоми сохторҳои кишварро фаро гирифтааст. шумо мегӯед ҳиҷоб мумкин нест, риш мумкин нест. ба ҷои шикори сатру ҳиҷоб беҳтараш аз паи ободӣ шудаву мисли ин мардум аз баъзе бартариҳои давлатҳои пешрафта омӯхтаву дар амал татбиқ карда бошем. барои мисол, маоши ҳадди аққали моҳонаи аврупоиҳо аз 2000 евро ва боло аст, ки баробар ба тақрибан 20 000 сомонӣ ва боло мешавад. аммо маоши ҳадди аққали ҳиҷобпӯшҳои тоҷикистон 150-200 евро шояд бошад, вале ҷарима барои сатру ҳиҷоб $600 будааст. Стоит отметить, борьба с мусульманским головным убором в Таджикистане продолжается уже долгое время. Женщин в хиджабе регулярно останавливают сотрудники правоохранительных органов. Теперь же за ношение хиджаба мусульманки получат штраф в $700. тоҷикистон аксарият мардуми мусалмон ҳастанд ва ин гуна қонунҳои зидди мусалмонӣ дар давлати мусалмоннишин бемаънист ва амалӣ ношуданист. қонунро парлумон интихоб кунад, парлумонро мардум интихоб мекунанд. ва чӣ гуна ва кӣ бар зидди халқ мубориза мебарад? вақт бароямон натиҷаро нишон медиҳад. ва ин гуна дар ҳар деҳае гунаҳкоронашонро раисонашон қарор додем, то дар он ҷо макр кунанд, вале намедонанд ки ҷуз ба худ макр намеварзанд. чун оёте бар онҳо нозил шуд, гуфтанд ки мо имон намеоварем то он гоҳ ки ҳар чӣ ба паёмбарони Аллоҳ дода шуда ба мо низ дода шавад. худо донотар аст ки рисолати худро дар куҷо қарор диҳад. ба зудӣ ба гунаҳкорон ба ҷазои макре ки меварзиданд аз ҷониби Аллоҳ хориву азобе шадид хоҳад расид. сураи Анъом ояти 123 ва 124.